салом дӯстони меҳрубон, худо нигаҳдорту бошад. Дар як параи телефон гап мезанем бо наге ки чӯвай хел барои ки иҷа суратҳои мошина мемонам нигаҳ кунед. хоҳиш мекунам кадмет ки ин аввал бигӯ мегапа кадмет занг мезане аз номи канали бобоҷон 88 бигӣ ки то бифаҳмам ки дар ҳақиқатан ам результат дора. ҳамин вақте ки мо реклама мекунем як чиза бародари худмон дар шаҳри Москва, Московский област, кадму шахсое ки чӣ доред дӯстон, маърака доред, туй доред, хаднасур доред, яъне машинои дабдабанок 2021-22 ина Мерседес абине чӣ қадар сифати хуб дора. ин ҳамин бародар аз занг мезане, Абдуғаффор аз номи ман суҳбат мекуне, мегӯ бобоҷон реклама карда буд, аз канали бобоҷон 88 гирифтем амия. иншаллоҳ ба нархи арзон форату ба шофёр хоҳату бе шофёр, яъне ки машини хуб аст. чанд машин доранд иншаллоҳ ва оянда ҳаракат доранд ки барои бачаҳои хилмуқатӣ кор кананд, яъне ки барои бурдани туи мақсад хоҳарону бародарон кадмет ки машинтон дар корай. видеои кӯтаҳакай дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам бетараф набисед, дастгирӣ кунед. период баъди мемонам граница, яъне ки дирастараш бор мебарам ба Тоҷикистон, нархошо аз дари хонатон, аз ки ҷое ки боше меҳан чӣ мекунанд, мегиранд мебаранд боротона то душанбера ба ғайри помир, барои ба помира машин надоранд, аз талин ҷоҳора мебаранд. худо нигаҳдор. ака Абдуғаффор салом бигӯ аз номи мо. кадмин Мерседес дар кора барои туи маърако боз мегум машинои беҳтарин. худо нигаҳдор. дӯстони меҳрубон, нигоҳ кунед, килои бор 60 рубл аз дари хонашо барои хелай чанд кило 850 кило боло. 150 кило боло боша, мақсад бепулаё. нигоҳ кунед, агар бор то 150 кило зиёд боша дӯстони меҳрубон, бидуне ки шуморо меравам ай дари хона ту бепул меорам, кило 60 рубл ба душанбе мегирам. ба душанбе ба кадом шаҳрро шумо фақат намебаред? фақат ба ҳама шаҳрҳои беғарзи Хуҷанд, Помир дига ба ҳама шаҳрҳо. дӯстони меҳрубон, Тоҷикистон чӣ қадар шаҳрҳои бисёр дорад. ба ғайри Хуҷанд, Помир асланиш ба ҳама ҷора мебарам. бачаҳои Хуҷанд, бачаҳои Помир метавонанд ай душанбе борошона дастрас кунанд. боз мегум дӯстони меҳрубон, видео кӯтаҳ аст, хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед. боварӣ ҳастанд, яъне ки шахсое ки бо ма хидмат нишон бидем, шахсое ки мақсад бовар доранд мора, шахсое ки ҳурмат иззат мекунанд, ин хел боротона мегиранд дӯстон, мегиранд меоранд. ин газело мераванд ай хунаҳото меоранд. 150 кило боло боша иншаллоҳ мегиранд меоранд. агар ки бо аз номи канали мо суҳбат кунед, ай бобоҷон 88 дирастараш мегиранд, чӣ мекунанд, боз скидкатон мекунанд дӯстон. борошон, ина складошон, ҳама чизшон тапидагӣ. ба он хотир дӯстон метавонед иншаллоҳ ба боварӣ том занг бизанед ва боротона заказ кунед, бигиред ба тамом шаҳр, ҳамчунин контейнерош тапидагӣ. хуб, боз мегум видео кӯтаҳ аст, ҳаракат кунед дӯстони меҳрубон, заказ кунед ва борои худтона баред. худо нигаҳдор. видеоро дастгирӣ мекунем, рақамҳоро рӯи экран. ахири номро чандан? 48. ахири 48 бояд гашай хулоса занг 36-38. худо нигаҳдор ту, дуогӯ боше шерои худо. боварӣ дорам ки иншаллоҳ занг мезанед. фақат корои бемаънӣ не, гафҳои бемаънӣ не. барои бор акад мебарӣ, инам қабор дорам, биё ги бараш. агар худтон омада намед, касе ки меояд, ман адресоша мемонам дар пеши бозори мандарин ҷошу. худо нигаҳдор. 12 то 14 рӯза иншаллоҳ мерасам. баъзе маҳал 10 рӯза мерасам ба шаҳри Душанбе, ба тамоми шаҳрҳо. худо нигаҳдор дига. ассалому алайкум.